идея пеш аз муталиқ шудан ман якта дар нақшам буд ки якта дукони худокфурӯшӣ мекушам. Баъдан вақти дар маркази амрикои шаҳри бухтар одамон уголок мефаҳм мегӯянд, ҳамунҷа волонтёр омада, ҳамунҷа моро душанбе рӯй кардам барои як озмун. Хуб рафтем душанбе моро алифбанд бурдан, моро как фаҳмондан чунӣ, баъдан таҷрат ҳамунҷо буда. Дидем мақсад ҳама ҷавонҳо роҳбарошон ҷавонҳо буданд. Баъдан ҳамунҷа ака боло роҳбари алифбанд якду тавсия дод бо ҷавонҳо ҳаракат кардам, хеле тавсия буд. Баъдан ман ба худам гуфтам ки ман ҳозир англисӣ хонистам, барои чӣ дукони худокфурӯшӣ кунам. баъзан ҷавонҳо фикр мекунанд ки мақсад барои хелкорҳо пули зиёд дар кор аст. Муҳим ин ки сар кардан аст. Сар кардӣ вай кай қадама аз монди ту ҳаракат бикунӣ ки то охира бирай. Муҳим қадами ҳала монд ва то охир бира ҳамаш мешавад. Душвориро ҳис намекунад. ман бисёр шод ҳастам ки дар ин гуна ҳамчун ки мо ҷавон ҳастем дар ин гуна марказҳо моро ба кор мегиранд ва мо кор ва фаъолият ҳамчун мутахассис забони русӣ яъне ҳамчун муаллим дар ин марказ кор ва фаъолият